Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. дӯстони азиз, ин наворро ман бароятон рӯзи якшанбе омода карда будам ва дар ин ҷо ман субҳона тайёр карда истодам, ширбиринҷ барои субҳонаи бачаҳо ва баъдан дӯстони азиз якҷоя мебароем барф тоза мекунем ва дар ҳамин ҷо ман барои шумо ба саволе ки якчанд маротиба барои ман додагӣ будед ҷавоб мегӯям. аз ман бисёр хоҳарони мо ба фикрам онҳо блогерони нав канали худро кушодагӣ ҳастанд, савол медиҳанд ки ман чӣ хел реклама гирифтам, аз кадом каналҳо реклама харидам ва ба ана ҳамин савол ман ҳоло ба шумо ҷавоб мегӯям. дӯстони азиз, ана бачаҳо субҳона карданд, ба берун баромадем, ман барф тоза мекунам, бачаҳо бошад бозӣ мекунанд. биёед аз саршавии каналам ба шумо нақл мекунам. каналро ман моҳи июни соли ҷорӣ кушодам, лекин 2 то 3 то видео загрузка кардам, баъд дигар нав ва охири июн буд ки 28 июн писарам ба хизмат рафт ва бисёр ҳамин зиқ шудам. барои худамро камтар аз ҳамин фикрҳо дур кардан, видео карданро сар кардам. 70 то 80 то просмотр мешуд тамом, дигар просмотр боло намерафт ва кам кам ба дигар блогерҳо даромада дидам ки чӣ қадар просмотр доранд, чӣ қадар подписчик доранд. баъд дидам ки ана ҳамин молодая мама, он вақт подписчикош 9000 буд ба фикрам, а просмотрош то 80000. ва баъд ба молодая мама навиштам. саида розӣ шуданд, реклама карданд ва баъдан ҳамон рӯзе ки саида реклама карданд 300 то подписчик омад дар байни 2 соат ва баъдан 1000 шуд қариб. дуюм маротиба реклама карданд, лекин дуюм маротиба бепул, якумин маротиба ман рекламаро харидагӣ будам, лекин баъди он саида тамоман бепул реклама мекарданд ва мегуфтанд ки ман ба шумо кӯмак мекунам. хайр, шумо 8 фарзанд доред, ба шумо душвор аст, мехоҳам ки ягон маблағ ҳам ба даст биёред. ҳамин хел орзу ҳам дошта будам ки ҳам ягон маблағ биёрам ба даст, ҳам барои худам ҳамин хел хобби мешавад як намуд. ва баъдан 1000 то подписчик ҷамъ шуд. баъд боз аз канали арзанда реклама гирифтам, 1000 рубл буд ба фикрам. аз арзанда ҳам намедонам 200 то 150 то 200 то одам омад. баъдан аз мама лайф сообщество гирифтам, 5 то сообщество 500 рубл ё 300 рубл, ба хотирам нест. хулоса аз малика дагистанка, боз як блогери доғистонӣ, аз ҳамон ҳам сообщество гирифтам. сообществоаш дидам ки бисёр арзон буд, 300 рубл буд ба фикрам, 5 то видео 300 рубл буд, лекин просмотро мешуд, хайр 200 300 400 просмотр мешуд аз ҳамон малика ҳам. ба фикрам тоҷико ҳам канали маликаро тамошо мекунанд. баъд ҳамин хел дӯстони азиз, боз баъдан аз алёна нурматова гирифтам, лекин подписчик камтар омадан аз алёна. хайр, ин аз блогер вобастагӣ надорад омадани подписчик. ана ҳамин хел дӯстони азиз, ана ҳамин хел ман аз ҳамин блогерҳо, аз 4 то блогер реклама гирифтам ва ана ҳамин хел каналамро пеш бурдам. боз дигар блогерҳои Мадина блог, Лола Малинови Закат, инҳо ҳамаашон ҳамин хел маро ба сообщество мемонданд, дастгирӣ мекарданд. ба онҳо ташаккури зиёд. ва хулоса ки асосан подписчикони ман аз канали молодая мама омаданд. дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, мо ба хонаи хоҳарам меҳмонӣ омадем. дар як моҳ як маротиба мо хоҳару додар ҷамъ мешавем. як маротиба дар хонаи мо, дуюм маротиба дар хонаи дигар хоҳарам, анамин хел ҷамъ мешавем, гуфтугӯ мекунем, суҳбат мекунем. хайр, ҳамин хел хоҳару додар мешинем. дар оила мо 5 нафар фарзанд ҳастем. чӣ хеле ки пештар ман ба ҳаматон гуфтагӣ будам,
4 духтар ва 1 писар дар оилаи мо. Ман фарзанди калонӣ. дӯстони азиз, бахшиши зиёд гулӯям то ҳол дард карда истодааст. овозам бисёр анамихел паст. прививка мекардагӣ будам ба хотири ҳамин дарди гулӯ, гриппӣ. то ҳол прививка накардам, лекин ният дорам ки прививка мекунам. тамошобинони азиз, субҳонаи имрӯзаи мо омлет мешавад. дар ин ҷо 6 дона тухм, ҳоло бошад камтарак шир мерезам. хуб тарашки сливка камтар мерезам. ва намак медозам. намак дохтем. ва ман бошад бо вилка мезанам. барои ман анами қулай аст. ана ҳамин тарз. баъд ба сковородкаи пешакӣ гарм кардагӣ равғани сливочниками медозем ва ана ҳамин тарз тайёр мекунем. имрӯз ҳасан ҳусейн дар хона, лёня дар хона, Настенька, Малика дар хона, фақат Маша ва Лиза саҳари мактаб рафтанд. дигаро дар хона ҳастанд. ҳусейнҷон касал, боз мазаш нест. камтар сулфида истодааст. амин то вақти утреники детсадашона мехоҳам ки дуруст шавад, баъд ба утренник меравад. ана ҳамин хайр хоҳарони азиз. баъд ана ба ин ҷо равған мебозам. ва ҳоло бошад камтар сир метаришам барои бо лаззаттар шудан. газро ба алоби миёна средни яъне мемонем ва ана ин тарз 5-7 дақиқа мепазад. ана тамошобинон бинед, ана ин тарз пухта истодааст. ана ин хел ҳозир камтарак як дақиқа дигар мепазад. баъд газро мекушем ва ана ин хел бурида мехӯранд ки бошад. сираш ҳам тайёр шуд. ана ин бошад дӯстони азиз, субҳонаи ман. бегоҳӣ 2 қошуқ гречкаро мешӯям ва 1 стакан кефир мерезам аз болош. баъд ана михел саҳарӣ. ин субҳонаи ман, завтраки ман. ҳамин хел дӯстони азиз. ҳоло бошад барои кӯдакон завтрак тайёр мекунам. ҳамашон нав аз хоб бедор шуданд. дар ин ҷо бошад помидорро майда мекунем. ҳоло кӯдакон ҳамашон аз хоб бедор шуданд. дастрӯешонро шуштанд, сару либосшонро иваз карданд. акнун бошад барои стол субҳонаро тайёр мекунем ва ҳама каса субҳона мекунем. баъд дарс тайёр мекунем.
Наду ягоду маленькую. Hüseyin Can nasıl hoş geldin? Ты выросла, дай сюда. На носочке стала. Думали, как стой, ладно, я померю еще раз тебе. Вдруг ты выросла больше. тамошобинони азиз, Леония дистанцион мехонда истодааст. ба ҳамин хотир як ҳафта дистанцион мехонад. дарсҳоро дар хона тайёр мекунем. Ҳусейнҷон, биё. Мам, смотри, что она сделала. Зачем ты сняла хвостик? Мам, а я? Болит голова? Лёнь, посередке ставь. Куда? Все, садимся. Буковку Н открой. Буковку Н и буковку Т. Когда без мы не изучали еще. Что изучали, то и делаем. Поняла, Настя? И ты. Я тут делаю задание. Сейчас я тебе скажу, где. Давай на текст скажи. тамошобинони азиз, дар ин ҷо мехостам ба шумо нишон диҳам ки мо переводи Настяро чӣ гуна аз телефон перевод мекунем. Масалан, анамин китоби немисӣ, ман худам англисӣ хондаги, ба ҳамин хотир немисиро намедонам. вақте ки анамин хел текстҳои дароз мебошад, бояд перевод кунад. анамин хел ба телефон расм мегирем. Ин ба онҳое ки масалан ҳастанд модароне ки намедонанд чӣ хел перевод кунанд, ин ба онҳо подсказка аст. анами хел ба телефон расм мегирем. ана ҳамин тарз. баъд дар Google меёбем фотоперевод с немецкого, фотоперевод так, с немецкого на русский. ана ҳамин ҷо медароем. ана тамошобинон текст. ана тамошобинон, ана ҳамин переводро пахш мекунем. ана ин тарз перевод кард. ин подсказка барои онҳое ки ана ки фарзандонашон забони немисӣ ё ки англисӣ мехонанд. текстҳои калонро беҳад душвор перевод кардан. ана ин тарз мо перевод мекунем. ҳозир як бори дигар мефаҳмонам. Google медароем. Фотоперевод с немецкого на русский. Ана дар инҷо фото. Ана михел. Ана ин тарз.
расм мегирем ё ки расме ки аллакай гирифтагӣ вибар мекунем ва баъд анами переводро зер мекунем. Михаил перевод мешавад. Молодец. Лёнь, теперь давай эту стих какой надо учить. И ты, Малика, и ты учи. Мам, давай молодец. Повторяем. В лесу недолго до беды, умей запутывать следы. Давай я сначала прочитаю, потом ты будешь. Попробуй, угадай-ка, куда девался зайка. Туда-сюда петляет след. Где зайка был, там зайки нет. Давай, в лесу недолго. В лесу недолго До беды. до беды. Умей запутывать следы. Умей запутывать следы. Попробуй, угадай-ка. Попробуй угадать, куда девался Все, зайка. зайка, молодец. Туда-сюда петляет след. Туда-сюда петляет след. Гусен, Джим. Где зайка был, там зайки нет. Где зайка был, там зайки нет. Да. Еще раз давай. В лесу В лесу недолго до беды. недолго до беды. Умей запутывать следы. Умеет запутывать следы. Попробуй, угадай-ка. Попробуй угадать, куда девался Девался зайка. зайка, да. Туда-сюда Туда-сюда петляет след. Где зайка был, там зайки нет. Давай теперь пиши, потом будем еще повторять. тамошобинони азиз, ана ҳамин буд влоги имрӯзаи мо. Влоги мо ба охир мерасад. ҳозир ман бошад ягон обед ягона тайёр мекунам барои то омадани бачаҳо аз мактаб. То наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.